ҷазираҳои хушкида, сангҳои намоён яке аз нишонаҳои кам шудани сатҳи об дар дарёи Панҷ аст. ин ҳолат масъулини ноҳияҳои соҳили дарёи Панҷро дар минтақаи Кӯлоб аз камобӣ нигарон кардааст. соли ҷорӣ бо омадани гармо оби маҷрои дарёи Панҷ аз 2400 метри кубӣ дар як сония ба 280 метри кубӣ расидааст. ноҳияи ҳамадонӣ дар саргаҳи ин дарё қарор дорад ва се ноҳияи минтақаро бо об таъмин мекунад. ҳоло камобӣ масъулини ин ноҳияро нигарон кардааст. мутаассифона соли гузашта маҷрои дарёи Панҷ бениҳоят дар сатҳи паст қарор дорад. ҳоли ҳозир маҷрои дарёи Панҷ маги 280 метри кубӣ дар як сония аст ки яке аз нишондиҳандаи пасттарин аст. соли гузашта дар бигем ки дар нуқтаи пикаш аз ҳама баландаш 1100 шуда умед 1100 куб дар ҳоле ки 1300-1400 куб мешид. сатҳи оби дарёи Панҷ то чанд соли пеш дар фасли гармо баланд мешуд. мақомот мегӯянд ки яке аз сабабҳои камобӣ гарм омадани фаслҳои сол дар замистон ва кам шудани боришот аст. ин ҳолат ба кори кишоварзон таъсир расондааст. таи 2 соли ахир кишоварзон дар Фархору Восеъ аз камобӣ шикоят мекарданд. мақомот мегӯянд ки имсол намедонанд сатҳи об дар дарёи Панҷ чӣ гуна хоҳад шуд. мо ҳозир камобӣ дорем. аз ин канали Чӯбек се ноҳияи калонтарини минтақа ҳам ноҳияи Восеъ, ҳам ноҳияи Ҳамадонӣ, ҳам ноҳияи Фархор об мегирад. инамни бояд ки қайд кунем ки об имсол шояд намедонам чӣ мешавад. то ҳол бениҳоят кам аст. ноҳияи Фархор ҳарчанд дар паҳлӯи дарёи Панҷ ҷойгир аст, аммо обашро аз Ҳамадонӣ мегирад. ноҳияи Восеъ обашро тариқи Кӯлобдарё аз Ҳамадонӣ пур мекунад. аммо раиси ноҳияи Фархор баръакси раиси Ҳамадонӣ мегӯяд ки онҳо насосҳои обкаширо таъмир карда имсол қасд доранд 3000 гектар заминро обӣ кунанд. зиёда аз 1 куб об рафта истодааст. оби зеризамин вақти канала тоза мекунӣ дарёи Сурхоб мепартоӣ 1 куб зиёд рафта истодааст. ман шумо гар хоҳедам бурда нишон медиҳам. хутан не ҳозир ман аллакай обиҳои дигар шуда истодааст. мо каналҳои падвайяше ба пуррагӣ тоза карда истодем. ҳарчанд Зариф Назрӣ раиси ноҳияи Фархор камобиро дар дарёи Панҷ рад кард, аммо аз баландиҳои Фархор ҷазираҳои хушкидаи дарёи Панҷ мушоҳида мешавад. то тобистони соли 2021 сокинони наздик бар 50 километраи дарёи Панҷ дар Фархор аз надошти об шикоят доштанд. дарёи Панҷ яке аз таъминкунандагони оби ошомиданӣ ва ҳам оби полезӣ дар се ноҳияи минтақаи Кӯлоб ба ҳисоб меравад. сокинон ҳам мегӯянд ки аз соли гузашта то ҳол камобии бесобиқаро дар ноҳияҳояшон мушоҳида карда истодаанд.